Салом, дӯстони азизу гиромӣ, хушомадед ба канали Арзанда. Ба канали ҳозир ман рецепт пухтам барои тайёр кардам барои ҳамин аллакай даҳандашдаи канали Арзанда гуфтам. Ман саҳаркати не ҳамин саат 10-11 ширинӣ тайёр кардам. Ман ҳамин хел ва як мангиш рецепташ ва видеош гӯем уқа маъқул нашуд. Бо хостам бо айсар сёмка кунам. Бо имрӯз хеста бо айсар сёмка кардам. Начашидам рости гап то ҳол. Ман инҷода контейнерда гирифтам шуд, дигарёш листа истода ва инҷа аллакай обед кардастем. Мо обед шуд соат 1. Инҷа ман картошка тайёр кардам, картошкаву гӯшту ҳамахел. Картошкаошам хел об шуда, ман як тараф аллакай хурдестам гӯем. Инҷода каме типа акрошка тайёр кардам, зверобой ва кабутӣ ҳатман. Сирка мондаги ҳастам, бо нон ҳастай таф дондам. Хамир аниқтараш нон тайёр кардан дар кор. Ҳамахел дӯстони азиз, берун ҳаво аҷоибот, беҳад хушрӯ, офтобак трезак шудагӣ мошиш таимам ҷуда ай саҳарай трезак шудагӣ ҳавои хушрӯ. Дӯстони азиз, ман ноноя аллакай рост кардам. Хазиволача 3 дона кардам. И калониш ҳозир мебурем орзуқ мекунем ва ман якташа ман тна кардам. Тухм молидам ва ҳозир тафтонда мемонем ша. Якум боре ки тайёр кардам ман нон нишон надодам, барои ки вай саросема будам, ҳам аёдам буромада буд. Ҳозир иноша мемонем, мебинем кани чӣ хел мешавад да тафтон нон. Ин дуюм бора ки ман нон мепазам да ҳамин тафтон. Ман ҳамин бача хоб нарафта. Берун 23 дараҷа гарм, дӯстони азиз. Вай ҳаво гарм, ҳаво хушрӯ, ай саҳар буз мо трезак шудагӣ рости гап абети рӯз шудак сиёвуша хобондам. Трезак шудагӣ ҳам нон пухтам, ҳам вай кардам, орзуқ пухтам гӯем. Ошхона гарм шудак, трезак шудагӣ мондагӣ ман овози кӯдакон мебиёнам, хе сиёвуш бедор нашавад гуфта 1 соат бар ин хорафтак тамоман нонои мо тайёр шудак. Ман хел орзуқ кардам камтар. Сиёвуш задестай. Ва ина бинан ноноечку кадай сиёвуш чапаруста кард. Биден чӣ хел хушрӯ омадия ноно. ҳавасам рафтастай. Ака дилим намешад ки шиканам шунам. Нав ноном гӯем ранги нонои апай рухшота омадиян. Ман фақат историяшонро тамошо мекунам. Ҳам хел ноношон хушрӯҳак, сипсирхак. Ака гӯем нонои манам хеле хушрӯ омадиян. Сипсирхаки хушрӯ, як хел пана тагошонам хушрӯҳак. Рӯҳошонам хушрӯ. Гӯй ки масалан ман ягон чи начӯшидам шунахе. Кам тарак тухм буд, ҳамун тухма кати шир, як қошуқ шир кати омехта кардам. Ҳамахе ба зур ҳар сеш дар расондам гӯем. Тамом равған низ намолидам. Ҳамахел об пошидам камтар. Тамом. Ва инҷодам хел орзуқ тайёр кардам. ҳамахел бамаза шудагӣ ҳастай. Орзуқ ҳамин хамири расидаги кати дар ҳақиқат бамаза мешавад. дарунашам хел воздушни мешавад. Бинен калон мешавад. Беҳад бамаза мешавад. Ҳозир мо ака хеста равем нилуфара айсади гирифта биёрему. Ба тамом як чарх зада 1 соат 2 соат мегардем мебиёем. дӯстони азиз, мо саҷик рафтестем. бинед чӣ хел мо байни рахкати раҳо хушрӯ. ва ҳозир аз даруни ҳамин мактаб гузаштем. Ин литсей 1. ҳамин мактаба ман синфи ай 2 то 3 бо 5-6 хондаги ҳастам. умуман 4 сол хондаги ҳастам ҳамин мактаба. баъд дигар мактаб гузаштагиам. давида рафтестем. инҷа пеши як шинос дуромадан дар кор барои ҳамин хел медуром, баъд мерам. ана мехел беҳад ҳаво гарм, ҳамахел дам вообще вай нест, шамол гуфтани гап нест. вай ҳавои хушрӯ гӯем, ҳавои тобистон. дарахтҳо чӣ хел гул кардагӣ ки сиёвуш мон ва ёрона партоӣ
мо дӯстони азиз аллакай манҷида расидем. мани хе пеши момош омадем вай карда бинам ки бобош аллакай рафта Нилуфар айсари гирифтиян. баъд вай камтар шидем скамейки пеши хонашонда ки омадан баъд хеста омадем майда майда вай инҷода вай биромада юнучқа сиёвуш на парто очам гуфтанд ки барои черепах ҳамин юнучқа чине нағзай хушрӯ мехӯранд. барои ҳамин иқа чинде мана инҷода сиёвуш ҳамаша гирифта партофтестай. вай Нилуфар ай раҳи мошин худаш гузашта ай ҷанг кунам шози рафта сару сема вай бинад ана мехел ай раҳ гузашта он трафирата иштадай бинен короша ана мехел ҳаво хусрӯ нағз майда май ман ҷанг мекунам трози рафта ман иноша чинем иқа барои черепаха таги ваяшта парте раве майда майда вая бина самокат кати аймана пеш медавад мерад. имрӯз ҳам хел вертолёт бисёр гаштаста ки кани мошинест гузарем ана сиёвуша бинан чӣ қадar ай коляска фуровардимша ин тараф вайку раҳи мошин неста иқа фуровардимша ки то ки иқа давад то пеш хонаи пиёдарава давида давида ба ҳазу рафтесем ку ино мана давондестан. Нилуфар самокат кати айқафош сиёвуш давидеса бинен успед намекунам расм чо кард мешини коляскада рафтем хай на ғалти хушрӯ сиёвуш чӣ тиём кани қанд рафтем самокати апашагир рафтем он нест мана ина бинан кисаи мана чӣ қи кофтеста кани нест қанд рафтем самокати апашагирем дӯстони азиз ман ҳозир ҳамомхонада ва яке аз тамошобинон дар бораи ҳамин гел пурсида буданд. рости гап ман хондам комментария леки ҷавоб надодам. барои он ки мехоҳам ҳамаи ҳамин косметикаҳоя ҷамъ карда хелаш аллакай гӯем запасое ки ай Россия овардем ҳамаш тамом шудаистанд. мана як ҳамин истода гӯем кати гел дига мана ино умывалкаҳо гӯем ҳамаш аллакай тамом ва ман заказ кардаги ҳастам. насиб биёд бо як видеои дига алоҳида гӯем вай мекунем дар бораи вай косметикаҳо. ино аллакай тамом шудага мехоҳам ки ҳамаша як бор пурра сёмка карда нишон диҳам ки кадомаш хуб нестанд кадомаш умуман гӯем манда маъқул ҳастанд. ҳам дар бораи ҳамино дар бораи шампун ҳам хеле чизо ва бо якчандтаи дига шавҳарам шампун овардаги ҳастанд. мехоҳам дар бораи ваё гуфтанд ки кани чӣ хел ҳастанд чӣ хел нестанд гуфта. анам хел дӯстони азиз биёен акнун ҳамин кати влога ба охир расонем. имрӯза влоганам қадар шуд гӯем хайр дар паноҳ хайр дӯстони азиз то дидори оянда дар паноҳи худо бошен. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.